ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур аз яхшо омадем ба канали мо. Имрӯз рӯзи якшанбе қарор дорем ба дар молбозори ноҳияи Қумсангир, ноҳияи Ҷайҳон, якшанбе бозор. Наворо сар мекунем аз гови гусаладори сементали тоза элита, сементали оча-бача. Нарх навош 65 000 сомон ай, анаи ғунӯҷинчашай бародаро. Ғунӯҷинчашам беҳад калон паҳн. нарх навош 65 000 сомонӣ будааст, муомила дорад. хоб тоқа фурӯхта мешудааст. нархи ғунӯҷинчаш 20 000 сомонӣ, очаш тоқа 45 000 сомонӣ бародаро. боз ҳам муомила дорад. бозор дар 42-43 очаша тоқа кардаистанд. ғунӯҷинчаша бошад 17 000 сомонӣ тоқа бозор кардаистанд бародаро. рақами телефон 980 354. адресо шаҳри Ҳисор мешавад. харидоро боша муроҷиат мекунед. рақами телефон WhatsApp ҳаст 980 354. харидоро маърамат кунем бародаро. дар айни замон як эълони дига дорем бародаро. драбелкои универсал омадагиай партияи нав барои алафи тар, алафи қоқ, ҷугори донаи ҷугори бо сута, гандум, ҷав, ҳамаи намуди алафу донагира майда мекунад бародаро. нархошон аз 3300 сомон сар мешавад то 3900 сомон бародаро. абмотгоҳи медишам дорем, абмотгоҳи алюминишам дорем. кадомида чи хелиш маъқулай муроҷиат мекунед. доставка ба тамоми Тоҷикистон бепулай бародаро. ғайр аз ин резино дорем, резино барои таи мол, резинои бақувват, дарунаш риштадор, хникида гармида полни тоқат мекунад. тобистони зимистон молотон роҳат карда дар болои резина хом меравад. размерошон дарозиш 185 см, паҳмиш 10 см ва паҳмиш ғавсиш 2 см бародаро. нарх навош 950 сомонӣ ай донаш. доставка ба тамоми Тоҷикистон дорем. рақамон дар рӯи экран муроҷиат кунед. телефон WhatsApp ҳаст. адресомон ноҳияи Дӯстӣ, Ҷиликӯл, Хоҷагӣ Ишбек Сатторов. бародаро молбозори Қумсангир, ҷои говои шведо, говои гусаладори швед, қати буқачаш. нарх навош 35 000 сомонӣ, боз ҳам муомила дорад. шириш чанд қаяка? 10 литр саҳари бега. анаи мешавад буқачаш бародаро. буқачаша бинед чиқад бақуввати зурай. 18 рӯза гусалача будааст. оли нофуш ғалтидагӣ нест бародаро. бозор чанд кадака? 30 000 сомони очо бачара бозор нарх кардаистад бародаро. ҳозирашта додагӣ нест. 30 000 сомонӣ. ина рагардиашам якбор тамошо кунед. бародаро ина якта дига гови гусаладори якбзой, гови ёш қати буқачаш. нарх навош 28 000 сомонӣ ҳам 28 000 сомонӣ муомила дорад. 24 000 сомонӣ харидори хеле ҷазман ҳаст. 25 ҷои пулгиришай бародаро. шириш чанд қа боша? 5 литр саҳари бега. буқачашам иншоалло зурай. нигоҳ кунед хеле калон шудага. мумкин ки бо буқаам рафтагӣ бошад. хоб инам харидагӣ будааст бародаро. 25 000 ҷои сумгириш. ина марҳамат. бародаро ғунӯҷини шведӣ савдо шудагиай бе гусала 18 000 сомонӣ фурӯхтааст бародаро. хоб саҳари бега 10 та шир дорам мега. бо як моҳа буқа рафтагӣ будааст бародаро. як моҳа буқае ки рафта бошад гусалаш хеле калон шудагиай. эмхор алафпур шудагиай гусала ки бе гусала нархаш 18 000 сомонӣ савдо шудагиай бародаро. ғунӯҷини шведӣ. марҳамат. бародаро гови гусаладори арзон мепурсад. ин арзони ёш. якум гусала я оҷи? якум гусала. нарх навош 18 000 сомонӣ. гусалаш мода ҳам. шириш чанд қа? шириш 5 литр саҳари бега бародаро. буқа рафтагиай бо? оли буқа нарафтааст бародаро. анаи
унозичаша ина ба қариби иншоалло мерава. Қариб омадагиай. Бозор чанд кадака? 15000 сомонӣ бозор кардестай бародар. Мана марҳамат. 15000 сомонӣ. Буқои шведи савдо шудагиай бародаро. 20800 сомонӣ ана савдо шудагиай. Ана иш бошад 24. 24 24000 сомонӣ ана иш савдо шудагиай бародаро. 24 бунаса? 20800 24000 сомон на ҳар душам буқои шведи на марҳамат барои бастан. Мегирем фарбе мекунед. Буқои ним тайёр. Бе тарозу ай пошаш савдо шудагиай бародаро. Бародаро ина буқаи ёши Карпат. Пародан дута буқай бародаро 24000 сомонӣ ай 25 ам не 24 мега. Боз ҳам муомила дорад буқо барои бастанаи калаш. Я ҷоя чанд кадан ака? 38000 сомонӣ. ҳар душа дар як ҷоягӣ. Аделна 20000 кардаистай бародаро. Мана буқои калон барои бастан. Бисёр кас ҳам хел мепурсад. ина марҳамат кунед. Барои зодгирӣ ҳам созай, барои бастан. Рақами телефон мемонӣ оҷи? Гап зан. 918 45 76 60. Адрес Хумсангир. Қурғана? Қурған тарафи Ҳоҷи Шариф. Тарафи Ҳоҷи Шариф шаҳри Бохтар мана. Харидоро боша муроҷиат мекунед. Молои Хумсангир а? Ҳа, молои Хумсангир будааст. Таиш ай Хумсангир будааст ҳамин моло. Бародаро буқаи чорнапёстари. Хоб 35 та гуфтӣ на? 30000 муомила дора. 25 та бозор кардагиай. Хоб килобаркаш боша 50 сомонӣ пурсидестай. ҳозирашта додагӣ нест бародаро. 50 сомонӣ килобаркаш вазни зиндаша. Ин чанд солае тақрибан? 2 сол? 2 сола буқаи чорнапёстар барои зодгирӣ ё ин ки барои бастан ё марҳамат. Бародаро ина буқаи чорнапёстарро ёфтем. Буқоли 2 сол шудагӣ нест, лекин беҳад қадбаланди зур. Ҳамин галштендам камтар мекаша бародаро. Хуб мумкин гибрид шуда бошад. Чанд гуфтӣ? 28000? 28000 сомонӣ нархаш муомила дора. Хоб ҳоли 2 сола шудагӣ нест бародаро. А якним гузаштагӣ а? А якним гузаштагӣ ай шохошам маълум ай худош. Бозор чанд кадака? Бозор ҳозирашта нарх кардагӣ нест.
Ана гоҳи сёмка кардагимон бародаро савдо шуда 25000 ҷои пулгириш футеста буд 23800 сомонӣ савдо шуда бародаро. Хати буқачаш. Аги савдо ҳам хеле айда бародаро, савдо ай бозор савдо. 24 навеста буд 23800 савдо шудааст бародаро. бародаро буқа савдо шудагиай сари тарозу омадагием. 48 сомонӣ килобаркаш вазни зинда савдо шудагиай. 403 кило 48 сомонӣ мезанем бародаро. 403 килора 48 сомонӣ. Ана ишам бародаро. Ишам. $374. Ишам 48 шида? Гашта. Ай ҳафта гашт аст бародаро. И гаштаги амана. Ай 17000 сомон гашт бародаро. 374 будам? Ана яктаи дига буқа омад, буқаи сур. Чанд шиди? 390. Чанд шид раис? Раис чанд шиди? 47 ним сомонӣ будааст бародаро. 47 ними. 395 кило. Ана яъте дига буқаи аъло омадааст бародаро. Ҳам камтар наздиктар кунем, анам хуб. И чанд шуд? Нашида? Вале савдо нашидааст бародаро. $479 кило. буқаи аъло вале савдо нашида бародаро. Ана иш омад бародаро. Сари тарозу. Килоша мебинем. $586 кило. 586 кило бародаро. Ай сирхай бародаро. И гибритай ба фикрам. Сементал қати мумкин швед гибрид шуда бошад. 586. И бародаро 50 сомонӣ шуда. 586 кило. 50 сомонӣ. Рафт. 400 чанд? 477. 477 наванги буқаи чорнапёст гуфтем ки галштендам монанда бисёртарак. И ба фикрам гашта савдо шудаги нест. Ана яке аз калонтарин буқаи бозор омадааст бародаро. Барозу мемонем. Neçi bo'ldi aka? 494 kilo barодаро. 494. Нарша буфам мемира. Банда яка шор будааст буқа. Медавидааст кам-кам. И швед бародаро 26000 сомонӣ шудааст. 26000 сомонӣ харидагай.
495-96 биромад бародаро. Ҳисоб китоб кунед чанд сумми ғалти дар. бародаро, навора дар ҳамҷа ҷамъбаст мекунем. Касе видеоро то охир шуд, яъне то ҳамҷаро тамошо кард. Дар комментарий рақами 45 бинависем. Чанд кас то охир тамошо кардагиша бифаҳмем. Лайкҳоро фаромӯш накунем бародаро. Касоне ки обуна шудаги нестанд, ҳатман ба канали мо обуна шавед. Бисёр кас обуна нашуда тамошо кардагистанд бародаро. Саломат бошед. Видеоҳои зур олия пеш аст бародаро.